боби 13 давлатминбошӣ бо вуҷуди оне ки боғи дар кӯҳи чакан ба хуни дил ободкардаи падари Сайдалиро тавассути тобеонаш ба хок яксон карда буд, аммо андар дилаш умеди соҳиби боғи сарсабзу зебо шуданро ҳанӯз зинда нигаҳ медошт. аз ин рӯ шаборӯз такоппӯ дошт ки дар ягон деҳаи ба балҷумо наздик боғи зебо ва ободу шукуфонеро пайдо намояд, соҳибашро маҷбур созад ки бо нархи арзон ва ба минбошӣ дилхоҳ бифурӯшад. ҷосусону хабарбаронаш унвонии чандин боғро аз атрофу акнуфи Балҷом барояш расонданд. ӯ ниҳон аз чашми соҳиби боғ онро рафта медид, аммо ё мавзеи ҷойгиршавии боғ, ё чашмаю обаш, ё зичии дарахтон, ё дарҳам бар ҳамаи дарахтон намефоридаш. боз ҷосусонашро ба ҷустуҷӯи боғҳои дигар мефиристод. тақсир ба шумо чӣ гуна боғ лозим аст? Мепурсиданд ҷосусонӣ ба ҷон расидааш. ҳамон боғе маъқул аст, ки ҳар дарахт, масалан чормағз, себ, зардолу, шафтолу, нок, бодом, дарахтони сояафкан ва ғайраҳо дар алоҳидагӣ қатор андар қатор шинонида шуда бошанд. мавзеи ҷойгиршавиаш низ хуб бошад. оби чашмаш сарду ширин бошад, ки дар баландии он хона созам ва дар айвон нишаста боғамро тамошо кунам. фасли гармо шабода ва заду ба ҷисму ҷонам роҳат бубахшад. ин хел боғ ҳаст, мегуфтанд ҷосусонаш, вале соҳибаш шахси басе мукаррам ва муътабарест. халқро аз мағзи нон ҳам бештар ҳурмат мекунанд. назди мир ҳам мақоми манзилати хоса дорад. ҳар гоҳе ба қалъа ояд, мир аз рӯи эҳтиром ба истиқболаш аз қалъа берун мебарояд. ин шахс муҳтарам кӣ будааст, ки ҳатто мир ба истиқболаш мебаромадааст? бо ситеза пурсид давлатминбошӣ аз ҷосусаш. ӯро худи шумо ҳам хуб мешиносед, ҷавоб дод ҷосус. кӣ будааст охир? ин дафъа ба қаҳр пурсид минбошӣ. ин боғ дар байни деҳаҳои Калоти боло ва Калоти поён воқеъ гаштааст ва мутааллиқи мулло Шокир аст, гуфт ҷосус. эҳ додар, оҳ кашид давлатминбошӣ. он борро медонам, чанд бор ба таклифи домуло дар ин боғ меҳмон шуда будам. ҳатто боре бо мир ду шабонаро он ҷо гузарондем. боғ барҳақ боғи биҳиштосост. ба ман басе писанд аст, зеро танҳо ҳамон боғ тартиби дилхоҳи ман бунёд ёфтааст. дар тали андак нишеб тарафи қибла доман усурдааст. чашмаи оби зулоле дорад. тавассути наводони чӯби тутӣ мерезад, ки аз қадди одам баландтар сохта шудааст. обаш чунон сард аст, ки одам ҳазор ташна бошад ҳам аз як қулт зиёд хӯрда наметавонад. муллои донишманд боғро тавре бунёд намудааст, ки ягон дарахту гулбутаи он зиёдтар тиву беҳуда нест. дар охири боғ чанд қатор чормағз, 10-12 қадам чанд қатор зардолу, боз байнашон ҳамин қадари масофа гузошта шафтолуву себу анору бодом ва ғайраҳо шинонидааст, ки якдигарро халалдор намесозанд. барои чӣ домло чормағзу зардолу аз ҳама поён шинонда бошад? тақсирам ба давлатминбошӣ, суол дод ҷосус. вақте мо бо мир дар он боғ истироҳат доштем, домуло ба ҷаноби олӣ гуфт: ҷаноби олӣ, оё намедонед, ки барои чӣ банда дарахтони чормағзу зардолуро дар ҷое аз ҳама поёни боғ шинондам? не, ҷавоб доданд ҷаноби олӣ. барои он ки ҷаноби олӣ шарҳ дод домуло Шокир, дарахти чормағз ниҳоят бузург мешавад, зардолу ҳам қадбаланду бопаҳност, себ ҳам дарахти калон маҳсуб меёбад. агар ин дарахтон дар баландӣ шинонида мешаванд, дарахтони дигар то нимарӯз аз нури офтоб маҳрум мемонанд. дар он маврид ҳам суст инкишоф меёфту ҳам меваашон ширин намеомад. боғпарварони асил мегӯянд, ки нурҳои пагоҳи рӯзи офтоб ҳам нашунамои ниҳолҳоро метезонаду ҳам
меваашонро болаззат мегардонад. Аз ин лиҳоз банда нақшаи бунёди боғро ҳамин тавр тарҳрезӣ намудам. Агар гапҳои бандаро дар амал дидан хоҳед, пагоҳ баробари тулӯи офтоб ба баландии лаби чашма мебароем. Аз ҳамон ҷо тамошо кунед, мебинед ки аз поён то болои ҳама дарахтон нури офтоб баробар мерасад. рӯзи дигар вақти тулӯи офтоб ҳар сеашон дар нишасти дирӯзаи қозӣ ва шайх Саид Асрори мутаваллии мазори Хоҷа Балҷувон ҳам ҳузур дошт. Ба баландии лаби чашма рафтем, то ки то кадом андоза ҳақ будани суханони Домуллоро бисанҷем ва ҳамон манзараеро дидем, ки дирӯз Домулло айнан гуфта буд. Мир ба пушти мулло Шокир тап зада гуфт: ба доногии шумо қоилманд. Ана ин гуна донишмандон зеби вазирӣ дарбор доранд. Ман аз беодамӣ шуморо қозиву миршабу қараулбегӣ гуфта гирифта гаштам. Ҳамтуне ба шайх Саид Асрор нигарист Мир. Дуруст фармудед, ҷаноби олӣ, ҷавоб дод шайх. Мумкин дар тумани Балҷувон амсоли Домулло Шокир бар ин донишманди кабир дигар набошад. худи шумо чӣ? Мутаваллии муҳтарам хитоб ба шайхи Саид Асрор кард Мир. Мазори Хоҷа Балҷувони бузургро хору зор кардед. Кас даруни он дар оят гумон мекунад, ки ба биёбон ворид шуда бошад. гӯё ба ин хористон як умр қадами одамизод нарасида бошад. ҷаноби Мир, аз рӯи шариат болои мазорро покиза кардан вобол аст. фаҳмонидаш шуд шайх. дар куҷои шариат гуфта шудааст ин гапҳо? Агар болои қабр барои мурдаро зер мекунӣ, мумкин арвоҳҳо биранҷанд. худатон мегӯед, ки вақте инсон мемирад, рӯҳаш ба осмон парвоз мекунад ку? эътироз намуд Мир. дар гӯрхона танҳо ҷасади инсонҳо мемонад. пас чӣ тавр арвоҳаш меранҷидааст? ба ин суханони шумо ҳеҷ розӣ шуда наметавонам шайхи азиз. Суханошро идома дод Мир. Агар покиза кардани рӯи гур вобол бошад, пас чаро мазористони Самарқанду Бухоро, Эрону Арабистон тозаву озодаанд? барои он ки мазористони он давлатҳои исломӣ мутаваллӣ надоранд. Ба ин гуфтугузор ҳамроҳ шуд қозӣ, ки шайхи Саид Асрори бад медид. ҳама хандиданд. роҳраву роҳҳо қадимаи маздорро тозаву озода кардан вобол аст. ба фикрам он нарзу ниёзе, ки рӯзҳои панҷшанбеву ҷумъа ба мутаваллӣ мерасад, ба касе дода онро тоза кунондан вобол аст. ба суоли худ ҷавоб дод Мир. ҳама бо якборагӣ боз баланд хандиданд, чаро ки ҳамаашон аз мумсикиву пулпарастии шайх Саид Асрор воқиф буданд. ҷаноби Мир, имрӯз танҳо маро ёфта зери теғи забонатон гирифтеда? гилаи бечораҳолона кард шайх. ба ин мазор нахандед ҷанобон. худо накарда ба дуои бад ин хоҷаи бузург гирифтор шуда ба ягон бало дучор наоед. аҷаб гапҳое мезанед шайхи муҳтарам, гуфт Мир. ба мазори ин хоҷаи бузург шумо бо эҳтиромӣ карда онро таги хасу хошоб бимондед. дуои бадаш ба мо мерасад магар? шайхи муҳтарам, ба суҳбат ҳамроҳ гарди қозӣ. мазори он бузургворро тоза накарданатон буд, ки дуояшон гирифтаасту таги обу арақ мондед. аз бозе ки ман ба тумани Балҷувон мондам, боз инони суханронӣ ба дасти худ гирифт Мир. аз нарзу ниёзи ин мазор тангаи ба хазинаи Мири намеспоред. ба арвоҳи он бузургвор ақаллан як даҳон ноне кунеду ба мардум бидиҳед. боз ҷуръат намуда моро метарсонед, ки арвоҳаш шуморо мезанад. арвоҳи он бузургвор бояд шуморо бизанад, ки мазорашонро на тоза мекунеду на таъмир. дуои бад аз ин бартар намешавад. тақсирам. гуфтаҳои Мирро об дод қозӣ. аз ин кинаҳои шайхи Саид Асрор аз тарс ба обу арақ ғутида буд. рангу рӯяш канда одами мурдаеро мемонд. сипас боз сӯи боғ равон шудем. дар суфаи таги чанор соя бароямон ҷой андохта буданд.
дастархон бо ҳазор нозу неъмат орои ёфта буд. Соҳибхона дуои сари дастархонро қироат намуд. хушомадедашон гуфт: аз нек боғ мегӯянд, аз бад доғ. дар ягон ҷои боғи мулло Шокир бетартибиро мебинед. Боз ба мавзӯи аввала баргашт Мир. Не, бо як овоз ҷавоб додему. Меваҳои ҳархела, гулҳои рангоранг ба одам фараҳ мебахшанд, ҷон ҳузур мекунад, хастагии одам аз миён меравад. Суханашро идома дод Мир. Аммо вақте ба мазори Хоҷа Балҷувон равӣ, дар димоғат бӯи хоку алафи пусида омехта бо бӯи саргини хару аспи зиёратчиён мезанаду дил беҳазур мешавад. зуд ягон ояти кӯтоҳе аз он ҷо қироат кардаву аз он ҷо ба дар рафтанат меояд, то боз ба ягон бемории дигаре гирифтор нашавӣ. дар ин ҷо кинояи Мир аён буд, зеро одамон ба он ҷо барои аз беморӣ раҳо ёфтан мерафтанд. ҳайрон аз онам, ки шайх Саидасрор солҳои дароз дар он мазор аст, вале то ҳанӯз зинда низ дар омбати худ киноя зад. Қозӣ: ҳама баробар хандиданд. имрӯз булбулаконатон механдад ку? Қозӣ ба қар омад: шайх сахт ба ман часпидед. агар имрӯз булбулаки ман дар хониш бошад, ифтихор дорадам. ҷавобаш дод Қозӣ: аммо сулсулаки шумо, шайхи иззатманд, умре дар фарёд аст. мо хомӯшем ку? булбулакро ку медонем, бигӯед Қозии муҳтарам, ки сулсулакаш чист? гуфт Мир. ҳарчанд маънои ин калимаро медонист, аммо барои масхара кардани шайхи пулпараст як мавриди хубу муносиб омада буд. тақсир аммо ҷуғзакро, мурғи шабпари машҳуре, ки доимо орзу мекунад ҳама ҷо вайрона бошад, то маконаш фарохта бигардад. сулсулак ҳам мегӯем, ҷавоб дод Қозӣ. оҳ Қозӣ балое, бихандид Мир. барҳақ шумо дар ҳаққи шайхи Саидасрор ташбеҳи баҳсу муносиби мувофиқ кофта баровардед, ки ҳам орифона ҳасту ҳам шоирона. дар ҳақиқат шайхи муҳтарам чун ҷуғзак дар ҷойҳои обод зиндагӣ карда наметавонад. аз ин суханони Мир ҳозирон чунон хандиданд, ки чашмонашон об гирифт. мо ҷуғзак ҳам шудем да, гуфт шайх. о, агар ҷуғзак набошед, мазору зери хасу хошок монда, ба як хок тӯда мубаддал сохтаеду боз дар ҳамин вайрона зиндагӣ бо фароғат доред ку? гуфт Мир. куҷо ҳам мерафтем ҳазрат. оҳ каши шайх. дар ҳақиқат шайх аз хоҷагони убодӣ бухоро мешуд. ӯро Мири аввала ҳамроҳи худ оварда буд. не шайх муҳтарам, хотиратон аз мо малол нагардад. гуфт: мо намегӯем, ки ин ҷуғзхонаатро тарк созед. кинояҳои мо ба он хотир аст, ки шояд ба пӯсти ғафси гапношунавӣ шумо таъсире намояд. шояд пас аз ин мазори муборакро, ки шуморо мехӯронаду мепӯшонад ва обру эътибори баланд ҳам додааст, андаке ба тартиб дарореду ободаш кунед. кинояҳотон аз пӯсту устухонам гузашт. бародарон, сахт дар ғазаб омад шайх. шумо худатон куҷоро обод намудед, ки ситеза ба ман мекунед? боғу бӯстон сароҳо сохтед, қасру кӯшкҳо андохтед, ки банда аз шумо қафо мондам. ман ҳам баҳсони шумоям. аз ин гапҳо ҳам нишастагон хомӯш шуданд. биёед дӯстони муҳтарам, шайхро ин қадар танавву маломат накунед. хоҳишгарона гуфт мулло Шокир соҳибхона. охир ин кас ҳам ҳамроҳи мову шумо аст ку? мирзои азиз нохост мавзӯъро дигар намуд. Мир фармон бинавис, ки ба мулло Шокири калотӣ барои донишмандӣ ва ободгоришон 4 ҷуфти гов хушхӯр таъин намоянд. фармонро васиқа зуд тайёр кун, то ба имзо расонам. дар ҳамин ҷо хонандаи арҷманди мо эҳтимол суол бидиҳад, ки хушхӯр чист? хушхӯр чист? дар замони ҳукумати амири Кушона ном закоте буд. 4 ҷуфти гов 8 деҳқонро дар бар мегирифт. ҳар деҳқон як барзагов дошт. деҳқонон ба 4 ҷуфти гов бо ҳамсоя ё бародаронаш
шарикона кор мекарданд, заминҳои якдигарро якҷоя ҷуфт мекарданд, гандум ва зироатҳоро дигар мекоштанд, медариданд, бо чигина бо хирман мекашониданд, мекуфтанд, бод менамуданд ва ғайра. Ин деҳқонон қонунӣ бояд ба ҳукумат закот супоранд. Ба таъиноти васикаи мир 8 деҳқон ба хазинаи давлат неву ба мулло Шокир месупоранд. Ҳаминро хушхӯрӣ мегуфтанд. аз илтифоти беназиратон беҳад миннатпазирам. мирам аз ҷояш бархоста даст пеши бар гирифту нимтанзим мекард мулло Шокир. аз давлати худованди мутаол пасон аз давлати ҷаноби шумову ҷаноби олӣ ва фарзандони бонангу солеҳам шукр, ба ҳеҷ чиз эҳтиёҷманд нестам. аз боғоту зироату чорво ва ҳамагуна асбоби рӯзгор бархурдорам. фарзандони хушахлоқ, заҳматкаш ва таълим гирифта дорам, ки намегузорандам ки даст ба оби хунук бизанам. на аз рӯзгор шикоят ва на ба хушхӯрӣ эҳтиёҷ дорам. муллои муҳтарам, аз фарзанддорӣ ва ҳама давлату дороятон воқифем, ҷавоб дод Мир. шуморо ба хотири донишмандиву боғпарвариятон ба васиқаи хушхӯрӣ сазовор донистем. бидонед муллои муҳтарам, ки дар тамоми мамлакат ягон дастури тарзу услуб ва тартиби боғдорию боғкорӣ вуҷуд надорад. аз ин рӯ боғҳо бетартибу парешонанд. бошад ки оянда боғпарвароне пайдо шаванд, ки таҷрибаи шуморо идома диҳанд. дар ҳузури ҳамагон ваъда медиҳам, ки ба балҷувон расидан баробар уламоро наздам даъват мекунам. амрашон медиҳам, ки оид ба боғпарварӣ, зураткорӣ ва чорводорӣ дастурҳо таҳия намоянд. худи шумо домуллои азиз доири тартибу низоми боғдорӣ як дастури хуб бенависед. таҷрибаи шуморо дастраси дигар боғпарварон мегардонем. лекин маро як чиз ба ваҳму харос овардааст. ҷаноби олӣ амир Музаффархон беморӣ басе вазнинанд. агар худо накарда ба шаҳодат бирасанд, ба тахт ягон валиаҳдашон менишинанд. худатон медонед, ки ҳама кас, хоҳ шоҳ бошад, хоҳ гадо, ба ҳамсолон, ҳамтабақону ҳамкасбони худ рафтору муомила мекунад. мо дастнишондагони амир Музаффархонем. пайдост, ки баъди сари ӯ ба ин тахт яке аз фарзандонаш соҳиб мешавад. кӣ медонад, ситораи мо мабодо рост наояд, мо аз вазифаи маъмул мегардем. кошки ҳамин тавр мешуд, аз дил гузаронд шайх Саидасрор. баъзе аз васиқа фармони мирро мирзо Кароматулло навишта ба ҳузури мир овард. ӯ имзо карда мурд монд ва назди нишастагонро ба дасти мулло Шокир супорид. домулло муҳтарам, гуфт Мир, баъди муборакбодӣ, агар ман оянда дар ҳамин мансаб бошам, шуморо ба қалъа даъват намуда сарвари уламои тумани балҷувон таъинатон мекунам. мулло Шокир васиқаро дудаста қабул намуд, бусид, ба дидагонаш молид ва гуфт: ҳазратам, саидам, мавлоям, валенеъматам, банда дар вуҷуди худ ҷасорат ёфта боз изҳор медорам, ки ҳеҷ гоҳ ба чунин васиқа эҳтиёҷ надоштам. аммо ифтихори банда аз он аст, ки қадру манзалат доштам. пас аз ин масъулият дар назди халқ баландтар хоҳад шуд. аз ин рӯ назди шумо ваъда медиҳам, хоҳ ба донишу фаҳмиш, хоҳ бигӯем, ки ба таҷрибаи боғпарварӣ то метавонам ба халқу ватанам хизмат кунам. Мир Кушбегӣ, Мирзо Кароматулло аз мулло Шокир дуои сафар хостанд. мулло Шокир дигар ягон эътирозе накарда барояшон дуои хайр дод. ҳамагон ба қалъаи Балҷувон раҳсипор шуданд.